ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотиви хуш омадем мегӯям Шероинар. имрӯз 29 апрели соли 2024 навор кардагем баъри шумо. именои барои ҳами студентҳо ки дар комментария хоҳиш кардан гуфтан ака даева мошинора бисёртармон, мо имрӯз даева мондагем бардоро. видеоро намегзаронем, аддуши видеои соз мешава, маъқултон мешава. мошино гирифтагем дар талаботои хучон ҷавобгӯ. Мерседес ҳастай, Opel Astra F ҳастай, Nexia ҳастай. хулас мошинои девонагӣ ҳастай бардоро. дар канали ма лайка мезанем бардоро, подписатсия мекунем, зангуларо зер мекунем. салом дӯстон, як бародари дигармон занг зад, акай Нуруллоҳ мега. гуфт ака ма устоям, айдистам фасад мея, мақсад ремонти хона. апарача дорм мега ам бародар. хулас устои хубай. инами ремонтои хонаи ҳамаи фасад заягия бародаро. агар ина маъқултон шида боша, инами номероша занг бизанем +990 804 44 44 64. ватсапшам ҳаст ва ҳам дастиш бародаро. и бародари мо ремонт мекуна. мақсад касе ки агар зангир боша, пешаи занг гирифтан барои ремонти хона, на танҳо зангиро, хонаи обични хитона барои хушрӯ кардан, барои зебо тоза озода нигоҳ кардан, ҳами ака устои хубай. марҳамат, шумо метавонед ки зангш бизанед. нашоти нарх навохтон чақчақ мекунем бародаро. инак мегзарем ба эълони якум имрӯзамон бародаро. эълони якумон мошини навбати Mercedes-Benz S-Class ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша 34000 сомон мега, бензин плюс газай, объем моторш 1.8, коробкаш механика. 4464 ватсапша бародаро, 9595 рақамҳои дастишай. соли мошина 1994. мошинча қарор дорад дар шаҳри Бохтар. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. хадавош 70%, балонш 70%. документаш тамом шудага, меқа нақс доштааст. мошинча срочно фурӯхта мешавад бародаро. мақсад касе ки жилайн дошта боша, марҳамат рафта харидорӣ кунед. иҷода видеошам ҳастай, марҳамат тамошо кунед хитон бо. ба эълони дуюм мегзарем бардор. чӣ боша эълони дуюм? эълони дуюмон Opel Astra G ки соли 1999. мошин дар қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 54000 сомон мега, холи бензин бардор. хитон медонед ки мошине ки холи бензин боша, мотори 100%. рақамош 5351 кузовш хеҷибек, объем моторш 1.6, пробегш 128956, хариби 129000 пробег дора бардоро. коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. савдо мешавад, бо савдо дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошен, марҳамат занг бизанед на айноми канали мо. бо ишоро ки ягон суми дига шумода арзон мекунам мета. даи сину сол, даи нарх наво и хел мошин ёфтан қина бардоро. тоза хушрӯ мошин сафед, ягон нақс надора гуфтиам одам. мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. эълони сеюмон Daewoo Nexia. бисёр студентҳо хоҳиш кардан ака Neximon. Daewoo Nexia соли 1995 қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом. нархша 16000 сомон мега, вообще нархш дар замин загия бародаро. бензин плюс газай, рақамош 3721 охираш. кузовш седан, объем моторш 1.5, вообще кам расход. пробегш 120000 пробег дора, коробкаш механика. мошин срочной дар ҳолати хуб қарор дора. 8 моҳ техосмотр дора. маъқултон боша, марҳамат зангш бизанем. сафеди хушрӯ, тоза озодаи мошин, ягон нақс надора. зангш бизанен, бо мондагӣ маълумоташа тариқи телефонӣ бо чахчухаш мекунед хитон Шероина. эълони чорум монда мегзарем.
Элони чорумон Бонексия. Ира соли 1997 нархша 16000 сом мега ки мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Холи бензинай. Иам моториш созабардор. Холи бензин боша. Кузовш седан, абио моториш 1.6. Коробкаш механика. 100% мошин. Дигар маълумоташа тариқи телефонӣ марҳамат занг занг гуфтааст. Ҳамин қанайсундаga бардорам. Маълумоташам қадудан. Дигар маълумоташа хитон метавонед ки занг бизанен. Дами номерои охираш 0612 711 қайд сар меша. 0612 711 110612. Ина марҳамат касе да маъқул боша, ҷайланиш боша. Занг бизанен, рафта мошинаи шаҳри Кӯлоб бигирен. Ба эълони панҷими имрӯзамон мегзарем. Эълони панҷим чӣ боша? Opel Astra F ки соли 1998. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Норак, дар хиди Норакай бардоро. Нархша 33000 сом мега. Иам холи бензинай бардоро. Кузовш хеҷбек, абиё мотори 1.6 простой. Пробегш 120632 пробег дора. Коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мегаям. Срочно савдо мешава, харидор аниқ бо муомила дорем. Желани хитона бинем бардоро, мошин тозай. Гуфтем одам ягон нақс надора, задагӣ, кутидагӣ, хироштагӣ, пӯшидагӣ нест. Дигар маълумоташа метавонед ки занг бизанед дар номерои 937 90 90 32. Рафта мошинаи шаҳри Норак бигирен, агар маъқултон боша. Ба эълони шашими имрӯзамон мегзарем. Эълони шашимон Opel Astra F ки ира соли 1995 ҷай 28000 сом мега. Состояниш созай. Оли хело мега мошин ранги серх женскоя, ямаш гапай бардоро. Ҳолатиш хуб боша, хуб брава, проблема накна, мошин созай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 28 гуфтем. Холи бензинаи ишам, кузовш хеҷбек, абиё мотори 1.6. Пробегиш 12445 пробег дора. Коробкаш механика бардора. Мошин дар ҳолати хубаям. Ҳуҷҷатош бучидаги мега, срочно савдо мешава. И бардора монам гуфтааст, мондаги маълумоташа мақсад метавонед ки занг бизанем бо тариқи телефонӣ. Бо айпеши мерем гап мезанем. 28000 мегири бардор бо муомилака. Гап дар муомилаи мерен мошинаи шаҳри Душанбе дараи рӯз гаштаги. Дараншам салоншам тоза будааст. Ина марҳамат ҷайланитон боша. Эълони ҳафтуми имрӯзамон мегзарем. Эълони ҳафтумон ки бучкаавон роӣ кардан барои об гирифтан ёки барои бензин гирифтан. Бензин бочка 15 тоннагай дар шаҳри Норакай, маҳаллаи Братскида 20000 сомиш мега. WhatsApp шамияхай металл оҳан ай мошинай мега. Сементай дарун берунш тозаакай. Овам бензинам бигирӣ мешава. Ина марҳамат бучка харо. Ба эълони шашими имрӯзамон мегзарем. Мотороли фурӯшӣ ки дар шаҳри Ваҳдатай, дар центри Ваҳдат, фирма Венгри, яъне ки русская, пачка яъне навай 12500 сомон мега. 3080 WhatsApp ошт. Мотоблок кор кардагӣ нест, навай 13 қувваи аспа дора. Спринтер чизил дора, срочно сум дар кора мега, фурӯхтан дар кора. Ина видеоша хитон тамошо кунем бардора. Дигар маълумоташа намондем, дар давоми видео тамошош мекунем. Бародаро, агар шумо бихоҳед ки мисли ҳамин инсоное ки мо дароӣ кардан барои реклама гузоштан, марҳамат, WhatsApp, Telegram дар канали мо ҳатман лайк, подписатсия ва зангбара фаромӯш намекунем. То видеои оянда бародаро, паноҳи шумо ба худо.